ба касоне ки хонаи арзон лозим бошад, марҳамат ҳамин видеоро максимале равон кунед дӯстон азиз, бо нархи дастрас. Дӯстон азиз, боз як хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ дар домои мелкаминат дар доми 5 дӯстон азиз назди стадион мешавад. Якм ошона тахминан 50 квадрат ҳозир медорем нишон медиҳем барои шумо. Якм ошона мешавад дӯстон азиз. Ин хона сохтмон рафта истодааст, дарош нав мондагӣ. Видеоро бо диққат то охириш тамошо мекунед, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Тахминан хонамон 50 квадрат мебошад. ҳоҷатхона ҳамомаш алоҳида иса так калидо мешавад. Балкон дар инҷо бо як хона ҳастон азиз. Тамошо кунед. Хона ремонт рафта истодааст. Тамошо кунед. Ипара ина як хона залмон калон мешавад. Мумкин меҳмонхона мешавад. Тирезоша пластик монда нав аз сохтмон буромада истодааст. Тирезоша нав кардагӣ, потолок ҳама ремонт, дароша ҳамаша нав кардагӣ, таш ламинат кардагӣ дӯстон азиз. Ҳама хонаҳош уже свежи шидагӣ, ламинат кардагӣ. Масъалаи об бошад, об ҳаст. Ипара ина дӯстон азиз ҳамомаш мешавад. Лекин термиксош мондагӣ нест олӣ. Гуфтам сохтмон рафта истодааст, олӣ буд шидагӣ нест. Акнун бо мувофиқи дилтон давом медиҳед, чанқадр ремонт карда набошед. Исташ бошад, ҳоҷатхона мешавад. Канализатсияш ҳамаш пайваст кардагӣ. Дарош алюминий мондагӣ. Ипараш ина бо дарои нав часпондагӣ. Тамошо кунед. Исташ як калиддор мешавад. Ипара балкон аст дӯстон азиз. Сохтмон давом рафта истодааст. Иса ҳамхел ростаки балкон аст. Тамошо кунед. Якм ошона қафо ипара ина бо тирезош мондагӣ. Дар инҷо бо як хона дорем дӯстон азиз. Тамошо кунед. Шпакловка карда буд кардагӣ, дароша часпонда тоғри карда истодааст, лекин оле косметика кардагӣ нест. Ва дар инҷо як дига бо барои кухни ҷо ҳаст. Тамошо кунед. Мумкин кухни кунед бо чизи вақтон мувофиқ дилтон дар кор бошад, меҳмонон тоғри карда мегиред. Хулас квадрати хона тахминан 50 квадрат мешавад дӯстон азиз, плюс минус. Нархаш 340 000 сомонӣ иншоалло бо савдо мешавад. Марҳамат, рақамҳо дар зери навор ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат мекунед дӯстон азиз. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод, дар домои мелкаминат, якм ошона дар доми 5 назди мини стадион мешавад дӯстон азиз. Хонаро диден шароитош чӣ хел аст? 50% ёки 60% ремонташ буд шидагӣ, косметика кардан дар кор, тамом дӯстон азиз. Срочне фурӯхта мешавад. Ваннаош ҳаст, овош ҳаст, термикс монда, боқӣ мондаша сохтмонша давом додан дар кор. Сохтмонш лекин буд шидагӣ нест дӯстон азиз. 340 000 сомонӣ иншоалло бо савдо мешавад. Дар зери навор рақамҳо ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат кардан мегиред. ба касоне ки хонаи арзон лозим бошад, марҳамат ҳамин видеоро максимале равон кунед дӯстон азиз, бо нархи дастрас.